наврӯз яке аз идҳои бузурги аҷдодони мо ва мероси халқи тоҷик мебошад. Ҳамасола бо фарорасии фасли баҳор дар саросари кишвар бо як шукӯҳу шаҳомат ва риояи расму оини қадима Наврӯзи ҳуҷастапай ҷашн гирифта мешавад. Солҳои охир олимону донишмандон ва адибону фарҳангёни олам бо эътиқод ва эҳтироме ки ба ин оини башарӣ доранд, аҳамияти инсондӯстона ва сулҳпарваронаи онро дар ҷомеаи ҷаҳонӣ боз ҳам васеъ тарғиб карда, мақом ва манзалати ин ҷашн хусравониро баландтар бардоштанд. дар доираи истиқболи арзанда аз наврӯзии байналмилалӣ дар ноҳияи 5 се иншооти таъйиноташон гуногун сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. дар ифтитоҳи иншоотҳои ҷашнӣ вазири рушди иқтисод ва савдои ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарияти ноҳияи 5, масъулини шуъбаи маорифи ноҳия, раисони ҷамоатҳои деҳот ва дигар шахсони масъул иштирок доштанд. бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия дар ҷамоати деҳотӣ намуна майдончаи варзишӣ барои ҷалби наврасону ҷавонон ба намудҳои варзиш сохта ба истифода доданд. аз ин пас наврасону ҷавонон дар вақтҳои холигии худ метавонанд дар ин майдончаи варзишӣ ба ҳар гуна бозиҳо машғул шаванд. дар ҷамоати деҳоти Кабуд Сайфуддин бо дастгирии соҳибкори маҳаллӣ Қудрат Ҳақназарзода дар деҳаи Чаманистон як бинои хизматрасонии дуошёна ки иборат аз мағозаи фурӯши молҳои мардум, дорухона, нонвойхона ва мемонхона ҳаст, мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. баробари ба истифода додани ин 5 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷойи кор таъмин гардиданд. наврӯзу навбаҳорон чу мавсими гул омад, бар шохи гул нишаста хониши булбул омад. бо дастгирии масъулини ҷамоати деҳоти Нури Ваҳдат кӯчаҳои байни маҳаллаҳои ҷамоатро дар масофаи 4 километр чароғон карданд. ба ёдоварист ки то 30-умин солгарди истиқлолияти давлатии кишвар дар ҳудуди ҷамоат наздик ба 20 иншооти таъйиноташ гуногун сохта ба истифода дода мешавад. дар доираи корҳои ободонию созандагӣ ба хотири саҳнаҳои муҳими таърихӣ боғи марказии ноҳия таъмиру аз навсозӣ шуд. ҳамакнун сокинони ноҳия дар вақтҳои муносиб метавонанд дар боғи фарҳангии ноҳия истироҳату фароғат намуда рӯҳияи худро болида гардонанд. дар рӯзҳои баргузории ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ наздик ба 30 нафар кӯдакони оилаҳои камбизоатро хатнасур намуданд. кӯдакон аз гирифтани тӯҳфаҳои хотиравии масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва зиёфат басе шод шуданд. ин рӯз хурсандии онҳо ҳадду канор надошт. пас аз кушода шудани иншоотҳои ҷашнӣ, масъулин аз дастовардҳои соҳаи кишоварзӣ ва намоишҳои ҳунарҳои мардумӣ ки ба хотири Наврӯзи аҷам пешкаш шуда буд дидан карданд. аз ташаббуси ҳукумати мамлакат ҳунармандони касбӣ рӯҳу илҳоми тоза гирифта баҳри сайқал додани ҳунари дастӣ ҳамвора талош хоҳанд кард. дар маркази ноҳияи 5 вилояти Хатлон ҳунармандони чирадасти ҷамоатҳо маҳсули ҳунари волои худро пешкаши иштирокчиёни чорабинӣ гардониданд. асбобҳои рӯзгор, чакану гулдӯзию сӯзанию зардӯзиҳо, либосҳои миллӣ, таомҳои гуногуни маҳаллӣ, маҳсулотҳои хоҷагии қишлоқ намоишгоҳро ҳусни таровати дигар бахшида буд ки диққати тамошобинонро ба худ ҷалб сохт. дар варзишгоҳи ноҳия ки маҳалли баргузории чорабинии наврӯзӣ буд, намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон сокинони ноҳияи 5-ро табрику муборакбод намуд. гуфта шуд ки воқеан ҳам ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ яке аз маросимҳои писандидаи оламиён мебошад ки бо сифатҳои башардӯстонааш аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳамчун дастоварди камназири фарҳанги умумии инсонӣ пазируфта шудааст ва бо хусусиятҳои писандидааш ки некиву накӯкорӣ, хуррамиву хушҳолӣ, шодмониву нишод ва саодату пирӯзиро талқин мекунад, машҳури олам гардид. ин ҷашн дар ҳақиқат як ҷузъи хотираи тобноки маънавии одамон мебошад ки наслҳоро ба ҳам пайванд дода, робитаҳои дӯстӣ ва муносибатҳои ҳамёриву ҳамкориро боз ҳам қавӣ мегардонад. масъулини ноҳия низ зимни суханронии худ сокинони ноҳия ва дар симои онҳо мардуми Тоҷикистонро ба ин иди миллӣ табрику шодбошӣ намуда зикр кард ки меҳнаткашони ноҳияи 5 солҳо боз ҳамчун мардумони ботадбир меҳнатқарин дар парвариши боғоту зироатҳои кишоварзӣ, пахтакориву чорводорӣ, инчунин варзишӣ дар ноҳия саҳми арзанда мегузоранд. Наврӯзи нав имрӯзе